Ассалому алайкум, дӯстони азиз, Худованд нигаҳбон ки боша. Мо қарор дорем дар метрои Волгоградский проспект, дар пеши мошинои ширкати Ҳоҷиён. Бибинед, дӯстони азиз, ки мо граница 8000 ҳаст, ин олиам ҳамин нарх истодааст. Дар ҳолате ки вазъияти нисбати тоҷико ки безебранг шидааст, проверка дар он границаи Қазоқистон ай дурумаду бурумад мушкилранг. Ба он хотир ё ки нӯҳним, яъне ки 8000 шофёра метӣ, дар ӯ санҷишое ки мешава, мепурсанд барои риши, бо барои Телеграм баъзе ҷозаш меқапанд, мепурсанд, то 1500 месупоред. Барое ки насупоре, 9000-и месупоре, 1000 сум ҳамин бародара мете, яъне ки ё 500 рублига дар болош мемонану шуморо аввал Парвардигор кадмед ки депортатсия, паноҳ ба Худо. Ба он хотир мебаранд, меёранд, иншоалло. Хурду хӯрок айхтуна, ҷой хов айхтуна дар ин мошин. Ба он хотир фикр накунед, ки дар ин 9000 бо чӣ хурду хӯрок меёрад. Фақат шахсое ки депортатсия, давоё ҷавоб гуфта наметавонад. Ҳоҷи, правильно, ҳоҷи, мана гӯш дорӣ? Давоё шахсое ки депортатсия, мегӯм, ки дар шахсое ки депортатсия ҷавоб намегирад, аз сарниш рафтану омадан иншоалло ҷавоб мегирад. Хуб, савол: дар ҳамин 9000 чӣ медарояд? Мебарем, мебиёрем 9000. 9000 мере, меёре. Аку мақсад яхеле бедокумент дай ҳаракати мо барои ҳамин ки плати рафтати мерем, азияи мегирем, ҳаракат ҷабр набинам. Хуб, нигаҳ кунед, дӯстони азиз, аз ин тараф баъзе ҳуҷҷат надора, ай хонаҳотон мегира. Ҳамин момент ама шуморо ҳоҷӣ бисёр шикоят мекунад, ай хонаҳоту ҷамъ мена мебарад, не ки ай ус омадан дар як метро мефурорад. Ёро фаҳмидан дар кор монда мешаванд. Дар кад метро мефурорад? Дар Котельники, дар Анино, дар ҳар ҷо мефурорад. Хуб, яъне ки дар метро мефурорад. Паноҳ ба Худо, ҳуҷҷат дорӣ, бихе бигар. Ба он хотир, акаҷон, ин ҳа мошиншон бо чанд мошини дига ҳаста, ки мо кам як чаба хаб кардем. Бародари тоҷик ҳам иҷа бачаҳо дар пишти экран. Хуб, акаҷон, яъне ки аз ҳисоби ҳамин мо иншоаллоҳ мере, дар 9000 мере. Илтимос, даиси як видео кунед, дурӯғ мегӯян, рост мегӯян. Аслан чизе ки ҳамин гуфтаи содиан, ҳамин чизе мегӯян, ҳам деҳқонӣ бигӯед. Хуб, дар видео, акаҷон, содиан. Ам бачарам бигӣ, ҳамла меқапем. Не, на бефораш, на беша. Акаҷон, ҳамин ширкати мо ҳисоби бобоҷонам шуда аст. Ҳисоби мо дидагӣ шуморо граница рафта, чанд суми ту гуфтан? 9000 мере, миёи, ҳамаш дар дарунаш. Туғри, роҳи сафед барори кор. Акаҷон, дар Телеграм видеора парто. Бачаҳо, агар ки мепартом ё ки миём, намеём ба пеш ҳамин мошинора. Дӯстони азиз, чия ман ҳамин мошино айкиян, ҳамин ҳоҷи хичан. Просто ака, ҳар замон мо омада даруншон нишон дода наметунем. Инами акҳо дар иҷа бисёранд. Инами мошин деҳқонӣ, мошини киай? Ширкати Ҳоҷиён. Мошин кондиционер дорад. Скоростной. Фикр накунӣ. Не, Газел нест. Ин мошино чиян? 2021, 22, чӣ мегӯянд? Короче, шӯримури иҷа тоҷико як қиёмат зада пишти иҷа. Бародаро, як хабдам айдарни мошини камераш кунед, дид чанд қа бисёра уҷа гирехтан ба ҷо шидиян. Так, баъзеш қарзидора, баъзеш мақсад зангира, баъзеш арӯс дора, гуфта набинадам. Ба ҳамон хотир дар ин ҷай. Хуб, барори кор, акай Қиёмдин аст, бо чанд нафар дигар шофёри дигар? Акай Зокир ҳастам. Акай Зокир ҳастам. Хай, бисёр. Худо раҳмату мағфиратш кунад. Бо як ҳоҷи дига буд, вай аст. Худованд ҷаннатул фирдавса насиб гардонад. Барори кор, роҳи сафед мегардад.